дар ин рӯзи фирӯзи ботантана ки чеҳраҳои хандони кӯдакон хаёли калонсоронро ба гуворотарин давраи зиндагӣ даврони кӯдакӣ мебарад, тарбиятгирандагони хонаи кӯдакон, кӯдакистону боғчаҳои шаҳри Турсунзода рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдаконро бо як ҷаҳон меҳру муҳаббат ва шукӯҳи беандоза ҷашн гирифтанд. дар саҳни кохи дӯстӣ аз ҷониби хонандагон дастовардҳои ҳунарию фарҳангӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. роҳбарият ва дигар намояндагони мақомоти маҳаллӣ аз ҳунари дастони моҳири дӯстрӯякон дидан намуда ба истеъдоди онҳо баҳои баланд доданд. ҳамчунин аз ҷониби кӯдакону наврасон мусобиқаи варзишӣ давидан, велосипедронӣ, расмкашӣ ва таронахонӣ ташкил ва гузаронида шуд. аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ба ҳамаи наврасон китобҳои кӯдакона ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода зимни баргузории чорабинӣ суханронӣ намуда қайд карданд ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамчун яке аз муҳимтарин санадҳои ба танзим дарорандаи одобу ахлоқ дар ҷомеаи муосири Тоҷикистон амал менамояд. аз ин рӯ моро лозим аст ки барои рушду камоли ҳамаҷонибаи кӯдакон кӯшиш ба харҷ диҳем. сипас барномаи рангини омоданамудаи кӯдакону наврасон ки ҳамагӣ иборат аз шеъру таронаҳои пур аз меҳру садоқат ба ватан буд, манзури ҳозирин гардонида шуд. таҷлили рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон дар маҷмӯъ дар шаҳри Турсунзода ва Ҳисор бо тантанаҳои хос ва хеле ҷолибу хотирмон доир гардид.